Ина, бародаро, пешга, пешгаи кумрӣ. Инҷаш ҷои нунгармкунак доштааст. Нархаш 530 сомонӣ. Хокистаргирак, нунгармкунак, оҳанаш ғафз, 530 сомонӣ, бародар. Пешгаи кумрӣ конкретно ина тамошо кунед. Инаиш 400 сомонӣ, бародаро. Пешгаи кумрӣ 400 сомонӣ. Хокистаргирак дурунша бинед, чӣ хелай оҳанош конкретно, бародаро. Инаш 380 сомонӣ, 380 сомонӣ, бародаро. Барои бародарои ғарибай ҳамаи бародаро хоҳиш карданд, ки пешгаи кумрӣ чанд сумай. Хай, 2-3 моҳига монда зимистона, хай, дар кор меша сероно. Ина пешгоҳ 510, 400 сум то 250 сомонӣ ай пешгоҳ. Пешгоҳи фасона ина конкретно ина 280 сум, 280 сомонӣ ёш 250 сумиам, бародаро. Ина оҳаншави конкретно оҳани ғавси хушрӯай, тинҷай, 250 сум. Иш 200 сомонӣ, 200 сомонӣ пешгаҳ. Ҳамаш кумриян, короче. Ини дутага 250 сум. Ой, ёра чӯни мепартои, чӯбу тапака ура мекунӣ, короче, тинҷа. Хай, бародаро, тамошо кунед. Турбоям кӯрнаеш 15 сомонӣ, як дунаш 15 сум, дунаш 15 сум ай, короче. Ё чӯян ҳамашу 250 суми чӯян. Пешгоҳи созани, хай, чӯиша кумриш о. Ина, бародаро, лайк, подписаться.